Zayn 90 ҳақиқатта бугу ту даборам ҳамовое ки нақл дорӣ ва тура гӯш дорам на қафои ман ханҷар зади киштим лайлои ман я бор бигиту пишти ҳақиқатта бугу ту даборам ҳамовое ки нақл дорӣ ва тура гӯш дорам дар байни гулу ай ҳама хушбӯӣ ай бевафо ай мадурӣ меҷӯӣ паста таво маста ки ҷо дод барақас бо накардак ба ҷо зеби ки дад дора оби дидат как бута гиряҳота надидам не охи ту бебебе лозима ҳаки куҷо мерай ситораи ман наметови шавои зораи ман расидак дар гӯш аммо ту бевафои охи ту кам намои мотоби ман охи дар пишти абро ту ба ҷои ту намедонӣ чӣ хема нағз дидам дар дарёи ғам охи ма ғарқ шидам берамиша ҳама фаҳмидам бурда тамиша гӯё ман надидам лайлои ма то қанамон мара шабои ма бемане то саҳара у нигоҳи ту бовар ки кӯш мара ғамои ту кадан мара бефара ай иҷа ба уҷа пиёда нолони ваъдам додӣ ки ту қати ма мемонӣ қати ма нестӣ уҷа чока дестӣ даи сару да сари ма ту чар задестӣ гуфтан бигӣ ва хостан ту додан бигӣ кам ақли ман дилдарду ман чаро гуфтам дам бигӣ чунки шармандам кади салом аллоҳ гуфтан бигӣ ва хостан ту додан бигӣ кам ақли ман дилдарди ман чаро гуфтам дам бигӣ чунки шармандам кади салом аллоҳ муштари бандаку ҷону мара диди сразу мара фандаку шармандам наку ҷонум диди зади риди айби қандаку шаво мерақсӣ ва чунон пиён мекашам он замон меволда расми тира парвона ки бира мо ёд мекунем ҷадида сурати тира зебобонӯи ман мешаи шарманда ҳолӯи ма душанбе механда ба ҳоли ман меганҷам ки аруста как же мне грустно бенур когда юсна табассум мекунӣ дили мара ту хун мекунӣ ҷони ман зинда ба зинда ту мара гур мекунӣ гуфтан бигӣ ва хостан ту додан бигӣ кам ақли ман дилдарду ман чаро гуфтам дам бигӣ чунки шармандам кади салом